салому алайкум тамошобинон азиз, хуш омадед ба канали барномасоз ТВ. Бо шумо ҳақназаров Далер ҳастам. дар видеои имрӯза барои санҷиши дониши шумо якчанд саволҳои мантиқӣ пешниҳод мекунем. Агар шумо ба саволҳо ҷавоб дода тавонистед, пас метавонед худатонро табрик намоед. Агар ба саволҳо ҷавоб дода натавонистед, пас зиқ нашавед. мо ҷавобҳои саволро ба шумо пешниҳод мекунем. ба видео лайк мондан ва ба канал обуна шуданро фаромӯш насозед. дар як ҷои бароҳар нишаста видеоро аз аввал то охир тамошо кунед. рафтем. савол: шахс аз як ошёна ба ошёнаи дигар дар як дақиқа мебарояд. гӯед ки ин шахс аз ошёнаи якум то ба ошёнаи даҳум дар чанд дақиқа мебарояд? ҷавоб: 9 дақиқа. саволи дигар: шумо ба ошхонаи торик даромадед. дар даруни он шам, лампаи керосинӣ, плитаи газӣ ҷойгир аст. шумо дар навбати аввал чиро дар мегиронед? ҷавоб: гугилро. саволи дигар: 1,5 килограмм пиёз 1,5 сомонӣ арзиш дорад. гӯед ки 13 килограмм пиёз чанд сомонӣ арзиш дорад? ҷавоб: 13. саволи дигар: чӣ хеле ки маълум аст, ҳамаи номҳои русии занона ё бо ҳарфи А ва ё бо ҳарфи Я тамом мешаванд. Анна, Мария, Ирина, Наталья, Олга ва ғайра. фақат ягона номи занонае мавҷуд аст ки бо дигар ҳарф тамом мешавад. ин номро гӯед. ҷавоб: любов. кадом чиз дарозӣ бар баландии чуқурӣ надорад, аммо вайро чен кардан мумкин аст? ҷавоб: вақт. саволи дигар: дар як оила 7 бародар ҳаст. ҳамаи ин бародарон яктоги хоҳар доранд. дар оила ҳамагӣ чанд хоҳар аст? ҷавоб: 1 хоҳар. саволи дигар: дар дастҳо 10 ангушт аст. дар 10 даст чанд ангушт аст? ҷавоб: 50 ангушт. саволи дигар: ҷуфти аспҳо 20 километр ҳаракат карданд. савол: ҳар як асп дар алоҳидагӣ чӣ қадар километр ҳаракат кард? ҷавоб: 20 километр. саволи дигар: одам мехоҳад як чиз ба кор дарояд, вале вақте ки он ба кор медарояд, мехоҳад онро тез хомӯш кунад. ин чӣ аст? ҷавоб: будилник.
саволи дигар: чиро аз замин гирифтан хеле осон аст, вале онро ба ҷои дур партофтан мушкил аст? ҷавоб: пуфак.